парчам, нишон, суруди миллӣ, пули миллӣ замоне қадр пайдо мекунад, замоне муқаддас ҳисоб мешавад. миллат обрӯ дорад, мардуми сарзамин обрӯ дорад. замоне мо онҳоро эҳтиром мегузорем ки дар марзи мо шаҳрвандои мо кушта намешавад. ӯ астай аслан қадри ӯ. агар 100 000 та нишон бира дар ҳар як ноҳия букшо, дар ҳар як шаҳр, дар ҳар як деҳот, дар ҳар як гузаргоҳ баландтарин байрақа бизан, замоне ки 3 миллиард доллар кишвар қарздор аст, ӯ як чизи беасосу беарзиш ҳастай. арзиши худша пайдо намекунад дар ҷомеаи ҷаҳонӣ. мефаҳмед? кай нишони миллӣ, кай парчам, кай воҳиди пулӣ, кай суруди миллӣ арзиш пайдо мекунад. замоне ки мардуми яна ҳамун минтақа, мардуми ҳамун сарзамин обрӯ дорад, иззат дорад, дар ҷомеаи ҷаҳонӣ шинохта мешавад. мардум баланд мекунад парчама, ӯ як оҳани баланде ки 165 метр баланд аст, ӯ арзиш надорад. ӯ як чизои беарзишанд. шумо худтон амура гӯё ки як арзишманд аз як чизи бисёр гаронбаҳо аст. дар баробари гаронбаҳо мешавад ки мардуми минтақа обрӯи иззаташ бисёр баланд аст. ин ҳамин мебиё, онам як гӯла мемонанд, ҳаму латакҳои гирча рост мегӯянд, мардума бида гирдатофу чӣ қадар ҷамъ шудагӣ аст. нигоҳ кун. барои як сафари корие ки бояд аз рафти зиндагии мардум назар бикунад. ин ҳамин қачиз. ту барои корхона бира ку дар тӯли 27 сол чӣ корхона сохтӣ барои ваҳдат? кам мардуми ваҳдата куштем, кам ҷавонои беҳтарини ваҳдат қурбон шуд.